Масҷидмон ай пешаш. Масҷид ай пеш, бародарон. Ҳамин тахтаам дин омадан, бегатар омад. Мебурем ирам болоям кишада мерава ҳамаш. Атмосфераш кандаги полный рост. Ҳаво камтарак. Кам бундудест, боронгари лой. Техникао омода наметавона. Бетон заказ кунем. Қум заказ кунем. Хай, ишам як неъмати Парвардигора. Ана ай тарафи қафош масҷид. Масҷиди гарони базеб иншоалло. Ими тахтое ки дидесе ҳамаш ай криша фуромадагия. Тахтои кӯҳна пӯшидагия маш. Як гаронш кор меова, камтар шакл хай хай не. Масҷидмон ай параш. Ай тарафи чапаш. Фасад дар кора, фасад чи устои фасад қад кор мекардаги дар кора. Баъдон бародарое ки кадомит ҳам сар кор дори, леса аренда мети Москва да ҳам хеле мардум бисёр ай. Именно ай тарафи бачаҳои Ленинобод ман просто қачон кор мекардам, номрои телефоншо гум кардаги мегирифтам, аренда леса мегирифтам. Аренда стойкаҳои монолит мегирифтем, балкои монолит мегирифтем. Агар ҳам бародаро ки ҳамин видеоро тамошо кунанд, як связь заброе, я маслиҳат кунем хатитон. Насчет леса. Примерно 2000 квадрат леса дар кораи мода. Ид агар тахта харем, тахтамон хеле қимати бад меғалта, баъд тахта ҳеҷ ҷо кар наметавонем тахта хардагимона. Агар ягон та леса ёрдам кирӣ, нур ало нур мешава. Агар леса ёрдам карда тонем, беҳад зур мешава. Хай, дар дуо бошед, и ҳамаш ба дастгири шумо. Худома розӣ шава. Ина сеюм этаж ки синхуно мешава, талабомон мехона. Ина сеюм этажа қарор дорем мози. Инҷам шкатур бучидагия. Фақат электрик, сантехник, стяжка. Ина. Ойномоно насиб хай маслиҳат рафтестай. Кофтестем. Омада ҳисоб карда рафтестан як. Агар хато накунем, як 4 та ойнамон фирма омада ҳисоб кардан, хай кадомиш нархш маъқул мешавад, качество сифатш баланд, ҳамоша мегирем. Насиб иншоалло ҳамин ҳафта ё ҳафтаи дигар иша маълум мешавад. Ойнаош барое ки камтар ҳамин суму вазмитарам ойна дирезо чиёда дарвозода мерава. Ина хай. Дим этажи масҷид. Дим этажи масҷид. Ина нигоҳ кунед. Полный шкатур инҷа мучидагиай. Чиз шуда электрико. Электрико ҳам симоса заправка кардастан. Инҷа заправка карда мондан ака. Ме полный мекаша. Ҳамин таки мардако бепул мемон мекунем гуфтестан ака. Инҷа онҷо кор дорам. Коршам мекунам, 1 соат, 2 соат омада кор карда рафтаистам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародарони аҳли ислом. Кор бори масҷид имрӯзаш да. Ана ҳамин последний хонамонай. Ана ҳамин последний хонамонай. Тамом, ин ҳозир ҳамин хона буд мешава. Тамом, ина кор бори масҷид иншоаллоҳ шкатуркаш полный бучид. Ҳамин ин устода рақсон дуо кунед. Ки молодец, худо баракатшон тия. Ина чхел маякои базеб мондаистан. Шкатурошна бине ина. Ина ин тараф ай у тараф дигар ки миллиметр разница надора. Ина. Нами якум этажа. Нами якум этажа. Хай. Уборкаш обязательно мекунем ака. Баъди кор бучидан, барои ки ҳозир тахта меорем, иша, уша, ина ҷои обед тайёркунишонай. Инҷа ина котелимо мешава, насиб боша иншоаллоҳ. Ина. Раҳмат ба шумо, ба дастгири шумо ҳама кор. Ина тай кришамон. Полный рост утепление бучидагия. Полный утепление бучидагия. Ина ака ҳозир ҳамин тахташ мондагия. Ин тахтаро ҳам усто мезананд. Ина инҷа ҳам стяжка сар мекунем. Ҳамин мерӯем, тоза мекунем, материал мебарорем, бо ҷазир мешава. Ҳама хона ҳами хеле. Дар дуо бошӣ, таваккал ба Худо. Ина бародаро, лестница почти полный бучит. Круглая инҷа, лестница полный бучит, шкатуркаш. Хоб. Ина ами хона хонаи последняя, шкатурка друм полный покпел буд мешава. Тамом, фақат ҳами гипсокартонзанию шпаклёвказанию коракам сантехника ҳам хеле мон. Ина. Раҳмат шумода, раҳмат, раҳмат. Иншолло ҳам ду рӯзаи хонаро мегиранд. Хамо болош камтар бисёр мехӯрдая. Я 5 сантиметр болош ҳаста. Мешава. Хай устод зурае, ҳаққи устод дуо кунем обязательно. Раҳмат, раҳмат, Худо розӣ шава. Ина бародаро, ина бародаро бо хайр омад, дуо кунед, да хайр хайр кунам, да хайр хирам дуо кунед. На. Шкатури насиб боша. И хонарам сар кардем ина. Имрӯзаш да. Волода электрик ҳама штрабоша зад. Анами хона насиб боша, ина маякоша мондем. Кор зур афтеста. Раҳмат, раҳмат. И ҳамаш ба дастгирии шумои бародаро. Ҳамаш ба дастгирии шумо шудеста. Худо розӣ шава. Бетони хонарам рехтем, буд кардем. Тамом дига ака. Яким этаж бетонш полный буд шид. Полный бетон буд шид. Хат инами сетка, хат инами пеноплекс мондаги ира назбуж адмоска да кор мефарам. Адмоска гирди хона да. Я чесу электрикам фуромадаиста.